Салом алейкум, дӯстони азиз. Ина Тухҷам. Иди навтон муборак. Ёқ, Тухҷам сар шид, давай. Давай, Тухҷам, эй бача қазиқиш дар ҳамия ёқ, ина нигоҳ. Ина зад шад, дӯстон. Давай, бояд дигаш хити, рафтем ҳа. Ина, дӯстони азиз. Иди Қурбон муборак. Фақат маро мегӯям: ой, бачи холдорбой, ба мефаҳмӣ. Э, ту пото ба пои бачи холдорбой дароз мекунӣ. Вай бачи холдорбой дигар ту бихон. Салом алейкум. Ҳансиб, хеле ҳансиб, ҳансиб, сози ҳансиб. Хеле сози тинҷи. Боби холдорбой. Ҳансиб, сози дига тинҷ холдорбой сози. Меша, меша. Хуби. Салом, хуба. Меша, худо. Хонавода, фарзандон ҳама хуба. Ҳа, соз. Ҳа, я чӣ пурсум та? Ха, ҳа. Ҳами бачи ту. Ха? Кити бачи ма. Аҳа. Куҷо хондаган ки ҳами ҳар ду калашон ягада? Е? Чӣ хел калошон ҳар душ ягай? Ягай. Ранги нами. Айнан ин қорқин кегро я мардаки катамата савод надарада, калаш кор намекунада. Э, бовар ки калои ҳар душ ягай. Ет, намефаҳма, намефаҳма. Ҳами я мардаки калан савод надара. Е, худаш ҳами бачаш ҳами нигоҳ ко. Ҳами калаи бачаи ма, ай калаи бачи туда и қара калантара я.